дар ҳоле ки тоҷирону соҳибкорони тоҷик аз санҷишҳои зиёду пайваста ва гаронии молиёт ё андоз шикоят доранд, баъзе аз сармоягузорон аз Ӯзбекистон барои сохтани корхонаҳои азим ба Тоҷикистон омадаанд. яке аз ин корхонаҳо Суғдметал аст, ки моҳи марти соли 2025 бо харҷи ним миллиард сомонӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафурови вилояти Суғд ба кор сар кард. мақомот гуфтанд, яке аз сармоягузоронаш соҳибкоре аз Ӯзбекистон аст. Наш продукт отличается тем, что у нас передовые технологии. Эта технология единственная в Таджикистане. маҳсулоти мо ба он фарқ мекунад, ки технологияи мо бисёр пешрафта аст. Ин технология дар Тоҷикистон ягона аст. дар тамоми Осиёи марказӣ 15 дастгоҳи буридани фулузот аст, ки 13 тои он дар Ӯзбекистон ва 2 тояш дар Тоҷикистон, яъне дар корхонаи мо аст. дар як сол 100 000 тонна металлро коркард мекунад. 3 месяца, как они запустили, точно такая же линия. 100 000 тонн она может переработать в год. масъулони корхонаи истеҳсоли пардаҳои полиэтилении технологияи полимерӣ дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров низ гуфтанд, ки дар 2 соли гузашта бо ёрии мутахассисон аз Ӯзбекистон шароити корро беҳтар карданд. ин корхона соли 2009 бо пули соҳибкори тоҷик фаъол шуда, аммо дертар ва ба далели ҷавобгӯ набудани маҳсулоташ ба талаботи бозор бо душворӣ дучор шуда буд. طول این 2 سال فعالیت ما در هم بازار داخلی و هم در بازار بیرون نمونه‌های بارهای خودمون رو پیشکش نمودیم و در سطح استانداردیزاسیون اروپایی جوابگو میباشیم. бино ба омори расмӣ додугирифт миёни Тоҷикистон ва Ӯзбекистон дар соли 2025 назар ба як сол пеш $100 миллион афзуда, $10.5 миллион он сармоягузории соҳибкорони ӯзбекистонӣ дар Тоҷикистон будааст. Тоҷикистону Ӯзбекистон мехоҳанд, ки дар 4 соли оянда додугирифтро ба $2 миллиард расонанд. дар давоми соли 2025 тибқи маълумотҳои Кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатӣ пешниҳод гардида, дар маҷмӯъ сармояи хориҷии ватанӣ ба иқтисодиёти вилояти Суғд ба маблағи $1 миллиард 434 миллион, яъне ки сармоягузорӣ ҷалб карда шудааст, ки ин нисбат ба ҳамин давраи соли гузашта 146.3%-ро ташкил медиҳад. агар нисбат ба рақам биёем, агар $454 миллион, яъне ки зиёд аст. ин бори аввал ҷалби ин қадар сармоягузорӣ ба иқтисодиёти вилоят мебошад. ин дар ҳоле аст, ки қаблан чанде аз соҳибкорони ӯзбекистонӣ шикоят карда буданд, ки маъмурони гумруки Тоҷикистон бо таъхир дар ҳуҷҷатгузорӣ барои воридоти молу маҳсулот монеагузорӣ мекунанд. равобити Тоҷикистону Ӯзбекистон, ки дар гузашта ба далели баҳси роҳу обу нерӯгоҳ ба сардӣ печида буд, баъд аз марги Ислом Каримов ва ба қудрат омадани Шавкат Мирзиёев беҳтар шуд. пештар оҷонси омори Ӯзбекистон гузориш дода буд, ки теъдоди корхонаҳо бо сармояи соҳибкорони тоҷик дар ин кишвар рӯ ба афзоиш будааст. ҳоло дар Ӯзбекистон 410 корхона бо сармояи соҳибкорони тоҷикистонӣ кор мекунанд. моҳи ноябри соли гузашта теъдоди ин корхонаҳо 357 адад буд. фарзон муҳаммадӣ, Радиои Озодӣ, ноҳияи Бобоҷон Ғафуров.